салом донишҷӯёни азиз ва нафароне ки мехоҳанд дар бозии бурдноки мо иштирок кунанд ва мехоҳанд ки соҳиби тӯҳфа гарданд ва идорас мешавем шуморо тамоми шояд падару модарон бинанд. Идорас мешавем ки ҷоиза 400 сомонӣ аст ва шумо танҳо ба суолҳое ки дар мактаби миёна мехондед ки дар донишгоҳ масалан шояд аз шумо пурсон шуданд посух мегӯед соҳиби тӯҳфаи арзишманд мегардед. Хоб идорас мешавем ки мо дар хобгоҳи донишкадаи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва ин лаҳза нафарон яъне иштирокчиёни маҳз ҳамин донишкада ҳастанд ва аз ноҳияҳои дурдаст дар шаҳри Душанбе яъне дар хобгоҳ қарор доранд. Ман фикр мекунам ки иштироки шумо боиси ибрати дигар нафарон мешаванд ва онҳо низ ширкат карда соҳиби тӯҳфаи арзишманд мешаванд ки воқеан 400 сомонӣ аст. Ман ба ҳамаи шумо барор мехоҳам ва як қарсак барои худатон. суолро пешниҳод мекунам. Ҳар нафаре ки посух мекунад даст мебардорад ва мо нафара ба майдон даъват мекунем. Асари Томирис ва Куруш ба кадом адабиёт дохил мешавад? Марҳамат. адабиёти классики халқи тоҷик. Як қарсак, як нафар муайян кардем. Хуб, акнун соли дигар шумо дар ин ҷо не, шумо меистед дар ин ҷо. Соли дигар қасидаҳои шикоят аз пирӣ ва модари май ба ки тааллуқ дорад? Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Як қарсак. Дуруст. Соли дигар омода ҳастед? Омода бошед, пас таваҷҷӯҳ мекунем соли навбатӣ. Кадоме аз ин намунаҳои ашъори бачагона доранд? Кадоме аз ин нафароне ки мо айни ҳол номбар мекунем ашъори бачагона доранд? Таваҷҷӯҳ мекунем. Мирсаид Миршакар, Гулчера Сулаймонова ва Аминҷон Шукӯҳӣ. Мешунавем. Номатон чи аст? Абубакр. Шумо аз куҷо аст? Аз ноҳияи Восе. Беҳтарин. Хуб, ба андешаи шумо кадоме аз ин нафарон ашъори бачагона доранд? Аминҷон Шукӯҳӣ ба андешаи шумо. ҷавоби шумо дуруст аст, вале инҷо боз аммо вале лекин аст. Шояд ҳар се ино бошанд ба андешаи ман. ман дар адабиёти бачагона бисёр хондам. Бисёр эҷодиёт аз Аминҷон Шукӯҳӣ аст. Аз Аминҷон Шукӯҳӣ аст. Шумо танҳо як нафарашро интихоб кардед? ҷавобе ки мо мунтазир будем, шумо он ҷавобро ба мо надодед. Саломат бошед, марҳамат нишинед. Номатон чи аст? Роҳафзо. Роҳафзо. Шумо аз куҷо ҳастед? Ноҳияи Муминобод. Роҳафзо, ба андешаи шумо кадоме аз ин нафарон намунаҳои ашъори бачагона доранд? Мирсаид Миршакар, Гулчера Сулаймонова ва Аминҷон Шукӯҳӣ. Ман дар бораи аминҳоро ҳамаашонро шунидам. Ба фикри ман ҳар се онҳо асарҳои бачагона доранд. Ба андешаи шумо ҳар се инҳо. Як қарсак мезанем? Воқеан навам инҷо истед. ҳамин тавр дар даври аввал 6 нафарро аз миёни донишҷӯён интихоб намудем. акнун дӯстони азиз, донишҷӯёни муҳтарам, даври аввал пушти сар шуд, яъне ман фикр мекунам осонтар буд ва алҳол дар даври дуюм бозам яъне ҷиддитар мешавад ва аз ин 6 нафаре ки шумо мебинед танҳо як нафар ғолибиятро ба даст меорад ва соҳиби шоҳҷоиза 400 сомонӣ мегардад. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем ба даври дуюм. Шурӯъ мекунем. хуб, бори дигар аз шумо шурӯъ кунем ки аз ин нафар биёд аз духтарҳо шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, номи шумо чӣ буд? Робия. Робия. суол ба шумо чунин аст. Робия, дар дунё чанд мамлакати арабӣ вуҷуд дорад? не. ҷавоби охирини шумо? 16. дигар ҷавоб надоред? Як фикри дигар, як бори дигар фикр кунед. Як имконияти дигар ба шумо. хуб, охирин ҷавоби шумо? ман як кӯмак ба шумо мекунам. 22. Не. 23 мамлакати арабӣ дар як бор дигар 20. хуб, биёед ҷавоби охирини шумо. дар дунё 25 мамлакати арабӣ вуҷуд дорад. Не, ҷавоби қатъии шумо 20. 25. иваз намекунед ҷавобро. умуман ҷавобе ки шумо қаблан ба мо додед 23 ин дуруст буд. марҳамат нишинед, ҷавоби шуморо қабул накардем. малакай гузаред. ва инак дӯстони азиз, бозам идома медиҳем.
аз ин нафарон бояд мо танҳо як ғолибро муайян кунем. Соли дигар кадом сол киштии Титаник ғарқ шуд? соли 1911 соли 1912 тамом. соли 1912. Як қарсак мезанем. Дуруст. ба даври дуюм тараф. Яъне ин нафар ба даври сеюмро хоҳад гирифтанд. Номатон чӣ буд? Шаҳдат дар курси чандум? чорум. курси чорум. Беҳтарин. суол ба шумо чунин аст. дар ҷанги якуми ҷаҳон чанд нафар одамон вафот карданд? номбар кунам. Не, фақат шумо шумораша бигӯед тамом. Ман ба шумо кӯмак карда метавонам ки миллион буд. ман медонам Чанд буд? зиёда аз 1 миллион. хай мумкин зиёд шуда боша. шумо чанд маротиба яъне шумораро кам гуфтед? бозам як фикри дигар мекунем? ман як кӯмак метавонам ба шумо карда. тақрибан 1 сол пеш аҳолии Тоҷикистон чӣ қадар буд? 9 миллион. 1 сол. 8 миллион. 8 миллиону хакмо тахминан гуфтед? тахминан 8. хай мумкин айда зиёд боша. 8 миллион. зиёдтараш бояд чӣ қадар боша? 8 миллион. ҷавоби охирини шумо. хай ман дар вақт набудам, ан иқша намедонам. яъне 8 миллион. 8 миллион. дуруст, як қарсак. ман воқеанам кӯмак карда истодам барои чӣ? барое ки ҳамин нафарон ғолиб оянд ва агар масалан бо худи эшон бошад шояд ки ҳамин аввалин посухашон нодуруст аст, бояд ҷавоб диҳем, лекин акнун ба зарби кӯмак. хоб, номи шумо чӣ буд? Амирҷон. аз куҷо ҳастед? ноҳияи шаҳрнав. хоб, ноҳияи шаҳрнав. беҳтарин. суол ба шумо чунин аст Амирҷон. суоли бениҳоят осон аст ба шумо. ман метавонам шуморо гӯям ки ба даври сеюм гузаред, вале намегӯям, барои ки ҳамин суолро шумо бояд посух бидиҳед. ман медонам ки шумо медонед. дар Тоҷикистон чанд қаҳрамон вуҷуд дорад? 6 то. гузаред. як қарсак. хоб, соли дигар ба ин нафар. пойтахти Украина кадом шаҳр аст? Киев. аҳсан, як қарсак. хоб, номатон чӣ буд? Бахтиёр. бахтиёр. курси чандум аст? Якум курсам. якум курс. беҳтарин. суол ба шумо чунин аст. дар Тоҷикистон ғайр аз ноҳияҳои шаҳри Душанбе чанд ноҳияи дигар мавҷуд аст? Ғайр аз ноҳияи шаҳри Душанбе. бале. дар Тоҷикистон ғайр аз ноҳияҳои шаҳри Душанбе чанд ноҳияи дигар мавҷуд аст? 62 тои дигар. ман ба шумо кӯмак карда метавонам ки шумора камтар аст. ғайр 4 та 58. андеша шумо 58. ҷавобро иваз намекунед? Не. 58 ғайр аз ноҳияҳои шаҳри Душанбе. воқеан. хоб, акнун аз байни инҳо танҳо як нафар нагузашта, на? ва дар даври сеюм бозам солҳо душвортар ҳастанд. хоб, акнун мегузарем ба суоли дигар. як сол аз чанд соат иборат аст? ҳатто инҷа сония ҳам асту, акнун соаташа шумо бигӯед бас аст. фақат зудтар бошед. ман ба шумо кӯмак мекунам. 8000 8760. хоб, ман мехоҳам ки шумо ғолибиятро ба даст оред, аммо ҷавобатон ман намегӯям дуруст аст ё ин ки на, вале фикри шумо бозам фикр бикунед, вале фикри охирини шумо 8760. агар ҷавоб нодуруст бошад чӣ? ҳеҷ гап не. ман даҳам ҷавоб меистам. дар ҷавобатон меистед. 8760. дуруст, як қарсак. соли дигар. ҷанги якуми ҷаҳон кадом сол оғоз шуд? соли 1914. дуруст, як қарсак. мирзо турсунзода кадом сол ба дунё омадааст? 1911 дар шаҳри дуруст. пойтахти олмон кадом шаҳр аст? Берлин. як қарсак. дуруст. хоб, муовия кӣ буд? Ки? муовия. муовияш пайғамбари ягон дини чи монавия. ҷавобро пурра мехоҳем аз шумо. ҷавоби охирини шумо? асосгузори дини монавия. монавия. ҷавобатон нодуруст аст.
мармад ба ҷои худ нишин. Як қарсак натавонистанд посух бигӯянд. Асосгузори дини умавиён буд. Ин ҷавоби дуруст. хуб, акнун мо то чанде ки шартҳо масалан даврҳо мегузаранд, мо суолҳои мушкилтар мегузорем. хуб, номи пешинаи Душанбе чӣ буд? Сталинобод. Дуруст, як қарсак. хуб, суоли дигар. Рустами Достон писари Золи Зарро кӣ ба қатл мерасонад ва чӣ гуна? Писараш Сӯроб. ҷавоби пурра. Писараш, бачаш. ҷавоби пурра лозим аст. Мо дар даврҳои минбаъда ҷавоби пурра мехоҳем. Ва ин 400 сум осон аст. Хоб? Рустами Достонро писараш мекушад. То есть писарша мекушад. ҷавоби шуморо қабул карда наметавонем. Як қарсак мезанем марҳамат ба ҷои худ. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем ба суол. вуруди аввалин қатора дар Душанбе кай буд? аввалин қатора бале 1921 ба 1900 так 1929 1929. ҷавобро иваз намекунем. не умуман гапи мард якта. ҳа ҳамин гапи мард нодуруст ох. Як қарсак ман як суол ба ин нафар медиҳам. Агар посухам натавонист дода, аз бозӣ намебарояд ва як суоли дигар иловагӣ мешавад барои ҳардуи инҳо. Зеро қоидаи бозӣ аллакай ба ҳамин тарз ман фикр мекунам ки дуруст мешавад. хуб, суол ба шумо чунин аст. Британияи Кабир, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Россия, Франсия ва Чин узви доимии кадом созмон мебошанд? созмони милали муттаҳид. созмони милали муттаҳид. аҳсан, як қарсак. аҳсан. хуб, анакнун дӯстони азиз дар ин ҷо истед шумо. ду нафар номатон чи аст? Рӯҳафзо. Рӯҳафзо абдулло. Абдулло. Рӯҳафзо Абдулло ба даври ниҳоӣ барномаи моро хат гирифтанд ва алҳол суол ба самешон пешниҳод мегардад. Кадоме аз ин нафарҳо ҷавоби дурустро пешниҳод карданд, соҳиби 400 сомон мегардад ва ман фикр мекунам ки ин мукофот беҳтарин мукофот аст барои ин нафарон аниқтараш. Шумо фақат ҷонибдорӣ мекунед, луғмапартоӣ нашавад, хоҳиш мекунам. оғоз мекунем ба суол. Аввалин зани президент дар ҷаҳон кӣ буд? аввалин зан президент дар ҷаҳон кӣ буд? суол аз таърих ба сами шумо мерасад. ҷавоб нест? дар хотир доред? хуб, фикри ман Индира Ганди аз Ҳиндустон. нодуруст аз шумо? Лорен Мехко. Алия Роберт Синуте. ҷавоб надоред. хуб, дар сурате ки ҷавоб надоранд, соли навбати пешшон мегардад. омода ҳастед? то охири ошёнаи манораи Эйфел чанд зина мавҷуд аст? дар Фаронса ҷойгир аст. хуб, 1799 зина. хуб. 1792 зина. анакнун дар ин ҷо ду ҷавоб шуд. ҳоло мо дӯстони азиз бори дигар ҷавобҳоро мешунавем. ба андешаи шумо 1799 зина. 1799 зина. ба андешаи шумо 1792 зина. ба андешаи шумо номатон чи аст? Рӯҳафзо. Рӯҳафзо ғолиб омад ё ин ки номатон чи аст? Абдулло. ё ин ки Абдулло. кан як барои Абдулло як қарсак. олибест ана шуд. барои Рӯҳафзо як қарсак. дӯстони азиз, ман мехоҳам аслан ҳамин ҷинси латифро хафа кардан мумкин нест. вале медонед дар баъзе ҳолатҳо ҷинси латиф ғолиб меоянд, вале имрӯз мо мехоҳем ки шоҳҷоизаро ба Абдулла бидиҳем.
мақсад аз баргузории чунин барнома дӯстони азиз, донишҷӯёни муҳтарам, ин ҳам такмил додани сатҳи дониши шумо ва ҳам пайдо намудани ғолибони мукофотпулӣ ва ҳам дӯстони азиз ба ин васила дигар нафарон пайравӣ аз ин эшон мекунанд, пайравӣ аз шумо мекунанд ва дар чунин барномаҳо зиёдтар ширкат меварзанд. дӯстони азиз, барномаи ояндаи мо дар хобгоҳи донишкадаи давлати фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсунзода сурат мегирад ва инҷо ман танҳо аз Абдулло то ҳол пулро дар дасташ нагирифтааст ва то ҳол ин пул аз ман аст, то замоне ки дар дасти ман аст ва алҳол зери як кафкӯбиҳои хело ҳам тоҷикона месупорем. табрик ва саломат бошед. ва чӣ эҳсосот шуморо фаро гирифт ҳамин ҳозир? як эҳсосоте ки баён карданаш хеле мушкил аст. наздиктар меоед? ман ин лаҳза аз Абдулло як хоҳиш мекунам дар назди шумо лифофаро кушода ҳамин маблаға як бор шуморад, шояд бинандагон низ боварӣ ҳосил накунанд. марамат. бениҳоят хушнудам ки дониши худро сайқал додед ва хоҳиш тамоннро мекунам ки дар озмунҳои минбаъда низ чунин фаъол бошед ва сазовори чунин шоҳиҷоиза бошеду номбардори хобгоҳи донишкада бошед. ва амон рӯзе ки акай Наврӯз ба назди мо омаданд, ҳамин озмунро ба мо эълон карданд ва ман аввалан коре карда будам, ба Абдулло занги телефонӣ кардам ки донишҷӯёро ҷамъ кунанд ва Меҳрангез апам ки духтаракояшро ҷамъ кунанд гуфта ва Абдулло якамин гапаш ҳамин буд: иншолло ака ҳамин пулама мебурам. нияти нек ними давлат. яъне мегӯянд ки ҳама вақт нияти нек кардан дар кор фариштаи дар гузар омин мекунад. марамат, дар ин гуна чорабиниҳо ширкат кунед ва маблағи пулиро ба даст оред. ҷоизаҳо рӯз то рӯз шуморашон зиёд мешаванд. танҳо аз шумо ширкат кардан аз мо маблағро ба шумо супурдан. то барномаи навбатӣ муваффақ бошед.